бигем ки кӯҳӣ рақами чизе қати тамрин кардесем, ин ба кадом хотир аст? ба хотири иди наврӯз ки дар пеш истодааст, дар моҳи апрел, 10-15 моҳи апрел дар ноҳияи Сарбанд бояд баргузор гардад. мо бо ҳамроҳии 4-5 нафар шогирдони худ тайёрӣ барои мусобиқа дидем. ин дар минтақаи Кӯлоб ягона масалан бигем ки мотосиклсавро аст ё ба ҷуз шумо ҳастай бо ягон? Дар минтақаи Кӯлоб аз даври шӯравӣ ҳозир як дона мотосикл мондагиаст. Як дона? Худмон аз ноҳияи аз Ленинобод 4 мотосикли дига харидем овардем. Тайёрӣ дидестем. Мактаби асалан шумо устод ҳастед, мактаби шумо чӣ ном дорад? Дар Досаф мактаби шумо. Масалан рақиботон киҳо ҳастанд аз вилоят, аз минтақаи Кӯлоб? Масалан дигар ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб доранд ба мисли Дангар? Рақибот бисёр ҳастанд. Ноҳияи Ёвон, шаҳри Регар, ду команда Регар, ду команда Ёвон аст. Душанбеаи варзишгоҳи техникии Душанбе аст. Хай пири кор мо аз шаҳри Душанбеаи вазир Сафаралӣ Раҷабов дастгирӣ мекунам. аз Қирған ҳам дорем бачаҳое ки дастгиримон мекунанд. сатҳи мусобиқаҳои ҷаҳонида чӣ гуна аст? Рақобат карда метавонед сатҳи мусобиқаҳои мусобиқаҳои ҷаҳонӣ дар ин мотосиклои мо ки аз даври шӯравӣ аст, чизи нав дад талабот надорад. ин мотосикл аз даври солҳои 90 аст. яъне фақат ҳамин дуруни Тоҷикистон да метавонед рақобат карда? агар имконият бошад, ҷиҳатҳои моливу пулӣ бошад, метавонед ки дар дигар кишварҳо ҳам рақобат кунед? худо насиб монда бошад. дар масъалаи шогирд дорем, бачаҳо бисёри ина ҳавасмандора дидем. шогирд тайёркунида чӣ гуна аст? Шогирд тайёр карда ай ҷавоно нафарое ки агар ба навор гирифта будем, ҳамён ма шогирдом аст. Шогирдом аст. ин ай даври шӯравӣ қатъи ман як кас мондаги